пайкшодӣ бар хонадони ҳар нафаре ки ин наворро дар ҳар куҷо ва мебинад. Умедворам ҳолатон хуб аст ва зиндагии хубу хуш доред. Дар ин 2 моҳе ки дар муҳоҷиратам бисёриҳо шокиянд ва мепурсанд ки чӣ дар ватан нашуд. ба ин саволи шумо дар силсила наворҳо ҷавоб хоҳам гуфт ва ин навори аввал аст. Дар зимн ин на шикоят аст ва на таъриф. Наворест ки худам тасмими муҳоҷират омаданро гирифтам. Чӣ гуна дар наворҳои дигар хоҳед дид. рафтем. дар ватан чӣ кора будани маро медонед ва наворе ҳам карда будам. аввалан бояд ишора кунам ки дар фикри муҳоҷир шудан набудам ва ин як роҳи аз ҳама охир дар тасмимҳоям буд. баъд як ҳодисае ки тамоми зиндагӣ то ба имрӯз доштам пеши назар мисли филмҳо гузашт, омадам ба тасмиме ки то ба он рӯз назди ҳама ҷор мезадам ки худо паноҳ аз маҷбур шудам ба муҳоҷират, махсусан ба Русия рафтан шавам. якум ҷаҳд кардам ба Кореяи Ҷанубӣ ё ба Англия равам, вале нашуд, чун шахси бовариноке пайдо нагашт. баъдан ба додарам ки ҳудуди 4 сол мешавад дар Русия аст, тамос гирифтаму нияти худро гуфтам. ҳарчанд пеш аз ин додару писарамакҳоям борҳо мегуфтанду ҷавоби раддия мегирифтанд, аз ин тасмимам додар каме шокӣ шуд ва гуфт биё. дар ватан аз паи гирифтани шиносномаи хориҷӣ ва сертификати донистани забони русӣ шудам ки ин мушкилиам паси чанд рӯз роҳи ҳалли худа ёфт. чипта харидаму 31 майи соли 2025 парвоз кардам ба Русия. дар фурудгоҳ ки бояд хати марзро гузарем, яку як бора 3 парвозро қабул кардам ва мондем дар навбатпоиву тафтишҳои хати марзӣ. ин марҳила бо азобу ташвишҳову интизориҳои беҳуда 10 соат вақт гирифт. дар миёни тафтишҳо баъзеҳоро ба ватаншон баргардонданд бо далели ворид шудан ба сомонаҳои шаҳрвонӣ, мамнӯъ барои ин кишвар ва надонистани забону писанд наафтодани чеҳраи онҳо. ман ки ба саволҳо роҳат ҷавоб додаму тафтиши телефонам дар назди худам бемушкилӣ гузашт, баъди чанд интизориҳо аз фурудгоҳ баромадам ки маро писарамакам қабул карду ба хобгоҳи корхона омадем. аз 2 июни соли 2025 бо ҷанам аз паи ҳуҷҷатҳо шудем ки ин марҳила 22 рӯзро дар бар гирифт ва ба қавли ҷиян мо пой қадам кардем ки ин марҳила хеле бо осонӣ роҳи ҳалли худа ёфт. аз 1 июл бошад расман дар корхонаи мебелбарорӣ ҳамчун коргари ҳамакора, вале дар асл ҳамчун кафшергар шуда кор мекунам ки баъдан атрофи ин мавзӯъ наворҳои дигар хоҳам кард. агар шумо қиссаи ҷолибе доред, метавонед дар коммент бинависед. то наворҳои дигар худу наздикона эҳтиёт кунед ва то дидор дар ватан.